баъди санг задан мо бояд ҳатман ба Макка ба рӯзи даҳум тавоф фуромадан ҳатмӣ ё ки баъди 13-ум рӯзам фурӯ мешавад? ҳатмине тавофи вадо ҳатмине. Фақат касе ба занаш наздик шудан хоҳад барои вай ҳатмӣ. Мақсад аз занак дур меистед. Шумо тавофи ифоза ҳазрат, тавофи ифоза то накунад одам, занаш барояш ҳалол намешавад. Барои ҳамин касе ки занушӯҳо ҳаст дур гардед он. Мақсад эҳтиёт кунед он. Агар тавофи ифоза ма кай кунем? гуфта истодиам ку агар тавофи ифозаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам рӯзи ид карданд, лекин рӯзҳо ба барака буд. Субҳаналлоҳ, ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам рӯзи ид саҳар аз хоб хеста дуо карданд, дар Муздалифа бомдода хонданд, дуо карданд, омаданд Мино, санга партофтанд, рафтанд шутурошона қурбонӣ карданд. 63 шутура ба дастшон куштанд, якта не 63, 37 дигеша ҳазрати Алие вакил кардан, боқӣ мондаш ҳазрати Али куштан. Ба ҳами 100 шутур я бурда гӯштое гирифта дар як дег пухта, аз амон шӯрбош як қулт нӯшидан, яъне аз қурбонишон хӯрдан ва мӯйшона тарошидан. ними мӯи худашон тақсим карданд ҳоҷиҳо табаррукӣ. ин хос барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. ними дигеша ба Абу Талҳа додан. ӯ яке аз қаҳрамонои ҷанги Уҳуд. Талҳа не, талҳаи 10 ёри биҳиштӣ, қаҳрамони рақами 1 Уҳуд не, яке аз қаҳрамонҳо Абу Талҳаи ансорӣ мадинагӣ, падарандери ҳазрати Анас, яъне шавҳари модари ҳазрати Анас. Абу Талҳа 50% мӯе додан, тақсим кун ба одамо ё ки худат гир чокунӣ кун. баъди ин кор рафтанд Макка, шутур кади тавоф карданд, Сафо Марва карданд, омаданд дар Мино пешин хонданд. Субҳаналлоҳ, ҳоли ҳамин аз Муздалифа Мино мебид пешин мешавад. ҳеҷ кор накарда пешин мешавад. ҳозир хайна ҷо агар ҳамин чаққонӣ кунед, рафта санга зада мебид пешин мешавад. қурбонӣ дига коро дига наметонед карда. яъне ҳамон 24 соат аст, лекин барака нест дар ин рӯзҳои мо. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам 4 амали рӯзи иди қурбона ҳамаша иҷро карда шуданд. агар яъне касе тибқи суннат кор мекунам гӯд рӯзи ид баъди ин ки гӯспанда кушт, мӯша тарошид, рафта тавоф карда, Сафо Марва карда, бо гашта Минова омаданаш дакорда, ба шарте ки аҳамиятитон агар шабона Минова омада натонед, як гӯсфанд қаздор мешид. барои чӣ? барои он ки Минонда шаб гузарондан воҷиб аст. ман тарака ваҷибан фа алайҳи дам. Абдуллоҳ ибн Аббос радиаллоҳу анҳу касе ки воҷиба тарк кунад гӯспанд қаздор мешад. яъне алайҳи дам бояд бай хун бурорад дар Макка. як хуне ки худаш ҳаққи хӯрдана надорад, хуни ҷуброн. барои ҳамин бародаро эҳтиёт кунед он. яъне Макка ва рӯз ба рафта омадан дакор. майли хуфтан ба омадед, баъди 1-2 соати хуфтан омадедам майлаш. яъне аксари шаб дар Мино бояд бошед. дар Мино бояд хоботон набарадам, дар Мино бояд қарор дошта бошед. агар натунем баъд рем чикор мекард? агар ҳеҷ гапе надоред, пагоҳ масалан рӯзи дуюм дига ҳеҷ кор надоред. рӯзи дуюм пагоҳи ид, пагоҳи ид ягона коротон ҳамин ки баъди пешин вақти сангзанӣ мешад, агар сангое занеду 21 та санг меша ҳафтаги, санга задеду, баъд Макка фуромада тавоф карда гашта омадана рашод гиреда, тонед агар шаб нашуда гашта Минои гум накара расида бидагар равед. лекин нигоҳ кунед он аз телевизорро нигоҳ кунтон ки вазъият чӣ хел аст. агар мисол одам бисёр бошад, наметонед тавоф кард, ё якта тавофу мумкин 3 соат 5 соат вақт мебаровад. Сафо Марва ва ҳамин хел пур меша ҳарам. нигоҳ кун, раҳ худаш мушкил. аз Мино то Муздали то Маккая беҳтарин роҳаш пиёда рафтан. барои он ки мошина мешинед дар ини пробканда хаб мешинед, ҳай намегӯд 500 риёла метид ё 1000 риёла метид, мешинидем ҳай намегӯд пробка. айн пиёда равидагар барвақтар меред. агар қудратиша дошта бошед, ҳавои гарму фишори баланду надошта бошед, нигоҳ кунед онде вазъията.